10 сониyaи бурднок дар 7 ситора. ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо айни ҳол дар ютуб канали 10 сониyaи бурдноки телевизиони 7 ситора қарор доред. умедворем дар ин лаҳзаҳо хубу хушу хотирмон ҳастед. чуне ки шумо огаҳӣ доред, дар телевизиони 7 ситора лоиҳаи идома дорад бо ном 10 сониyaи бурднок ва албатта барои шумо ҳамарӯза саволҳо пешниҳод карда мешавад ва шуморо зарур аст ки танҳо ҷавоби дурустро пайдо намоед ва онро тариқи вайбер барои мо ирсол намоед. имрӯз мо тасмим гирифтем он ID рақамҳое ки давоми 2 рӯз барои шумо пешниҳод гардид онро муаррифӣ карда бошем ва умедворем ки шумо айни ҳол бо мо ҳастед ва он ID рақаме ки барои шумо пешниҳод карда мешавад барои худатон навишта гирифта бошед. хуб азизони дил, танҳо аз шумо хоҳишам ин аст ки ба ҳамин саҳифаи мо обуна мешавед ва зангуларо пахш мекунед то ки воқиф аз дигар видеоролик ва ID рақамҳои шахсии худ гашта бошед. имрӯз ман акнун 4 рақами охирини телефон ва ID рақами шуморо қироат мекунам ва шумо метавонед ки онро барои худатон сабт карда бошед. хуб, шурӯъ мекунем аз рақами телефон ва ID рақами аввалин. хуб, 0077 рақами телефонашон, ID рақамашон бошад 201 аст. 0158 ID рақамашон 202, 6399 ID рақамашон 203, 4006 ID рақамашон 204, 8312 ID рақамашон 205, 1441 ID рақамашон 206, 9313 ID рақамашон 207, 1690 ID рақамашон 208, 9400 ID рақамашон 209 ва 1770 ID рақамашон 210 мебошад. 0002 ID рақамашон 211, 7976 ID рақамашон 212, 3556 ID рақамашон 213, 0041 ID рақамашон 214, 0078 ID рақамашон 215, 2513 ID рақамашон 216, 3338 ID рақамашон 217, 0071 ID рақамашон 218, 1465 ID рақамашон 219 ва 2400 ID рақамашон 220 мебошад. мо идома медем. 8150 ID рақамашон 221, 0725 ID рақамашон 222, 5404 ID рақамашон 223, 7551 ID рақамашон 224, 3231 ID рақамашон 225, 6812 ID рақамашон 226, 0400 ID рақамашон 227, 0919 ID рақамашон 228, 7727 ID рақамашон 229 ва 8288 ID рақамашон 230 мебошад. 1065 ID рақамашон 231, 3026 ID рақамашон 232, 8444 ID рақамашон 233, 7701 ID рақамашон 234, 3774 ID рақамашон 235, 1866 ID рақамашон 236, 6021 ID рақамашон 237, 6666 ID рақамашон 238, 6770 ID рақамашон 239 ва 3112 ID рақамашон 240 мебошад. 3470 ID рақамашон 241, 9503 ID рақамашон 242, 5677 ID рақамашон 243, 0850 ID рақамашон 244, 6131 ID рақамашон 245, 1000 ID рақамашон 246, 7313 ID рақамашон 247, 8009 ID рақамашон 248, 3259 ID рақамашон 249 ва 0020 ID рақамашон 250 мебошад. 5935 ID рақамашон 251, 1610 ID рақамашон 252,
7805 айди рақамашон 253, 4301 айди рақамашон 254, 1300 айди рақамашон 255, 6476 айди рақамашон 256, 3603 айди рақамашон 257, 9419 айди рақамашон 258, 5169 айди рақамашон 259 ва 4544 айди рақамашон 260 мебошад. 0155 айди рақамашон 261, 4967 айди рақамашон 262, 1224 айди рақамашон 263, 9081 айди рақамашон 264, 7145 айди рақамашон 265, 0072 айди рақамашон 266, 6413 айди рақамашон 267, 6410 айди рақамашон 268, 9715 айди рақамашон 269 ва 0011 айди рақамашон 270 мебошад. 0643 айди рақамашон 271, 9909 айди рақамашон 272, 2070 айди рақамашон 273, 8715 айди рақамашон 274, 8786 айди рақамашон 275, 6105 айди рақамашон 276, 4224 айди рақамашон 277, 5750 айди рақамашон 278, 3737 айди рақамашон 279 ва 9024 айди рақамашон 280 мебошад. 9100 айди рақамашон 281, 0086 айди рақамашон 282, 1874 айди рақамашон 283, 3323 айди рақамашон 284, 3444 айди рақамашон 285, 8840 айди рақамашон 286, 5854 айди рақамашон 287, 1516 айди рақамашон 288, 7444 айди рақамашон 289 ва 0040 айди рақамашон 290 мебошад. мо идома медем. 1999 айди рақамашон 291, 6308 айди рақамашон 292, 9891 айди рақамашон 293, 7731 айди рақамашон 294, 2313 айди рақамашон 295, 3112 айди рақамашон 296, 2227 айди рақамашон 297, 0561 айди рақамашон 298 ва 7874 айди рақамашон 299 инчунин 9093 айди рақамашон 300 мебошад. 9040 айди рақамашон 301, 0211 айди рақамашон 302, 0890 айди рақамашон 303, 2513 айди рақамашон 304, 6812 айди рақамашон 305, 6920 айди рақамашон 306, 1000 айди рақамашон 307, 7731 айди рақамашон 308, 0573 айди рақамашон 309 ва 2989 айди рақамашон 310 мебошад. 0056 айди рақамашон 311, 0271 айди рақамашон 312, 0880 айди рақамашон 313, 0087 айди рақамашон 314, 0020 айди рақамашон 315, 5510 айди рақамашон 316, 6162 айди рақамашон 317, 2656 айди рақамашон 318, 6544 айди рақамашон 319 ва 9902 айди рақамашон 320 мебошад. 1516 айди рақамашон 321, 7038 айди рақамашон 322, 7021 айди рақамашон 323, 3627 айди рақамашон 324, 8558 айди рақамашон 325, 8413 айди рақамашон 326,
2502 айди рақамашон 327, 0670 айди рақамашон 328, 5498 айди рақамашон 329 ва 3026 айди рақамашон 330 мебошад. 0308 айди рақамашон 331, 1693 айди рақамашон 332, 6413 айди рақамашон 333, 9016 айди рақамашон 334, 0838 айди рақамашон 335, 4177 айди рақамашон 336, 7001 айди рақамашон 337, 4544 айди рақамашон 338, 0977 айди рақамашон 339 ва 1925 айди рақамашон 340 мебошад. 0890 айди рақамашон 341, 6399 айди рақамашон 349, 8151 айди рақамашон 343, 4432 айди рақамашон 344, 8840 айди рақамашон 345, 0808 айди рақамашон 346, 2595 айди рақамашон 347, 0002 айди рақамашон 348, 9503 айди рақамашон 349 ва 3112 айди рақамашон 350 мебошад. 7787 айди рақамашон 351, 6738 айди рақамашон 352, 7424 айди рақамашон 353, 2196 айди рақамашон 354, 0995 айди рақамашон 355, 1465 айди рақамашон 356, 1040 айди рақамашон 357, 0898 айди рақамашон 358, 5533 айди рақамашон 359 ва 4637 айди рақамашон 360 мебошад. 9753 айди рақамашон 361, 6770 айди рақамашон 362, 7803 айди рақамашон 363, 0089 айди рақамашон 364, 0019 айди рақамашон 365, 0071 айди рақамашон 366, 9909 айди рақамашон 367, 0223 айди рақамашон 368, 3603 айди рақамашон 369 ва 0400 айди рақамашон 370 мебошад. 1866 айди рақамашон 371, 0072 айди рақамашон 372, 5677 айди рақамашон 373, 7978 айди рақамашон 374, 9040 айди рақамашон 375, 5926 айди рақамашон 376, 4483 айди рақамашон 377, 3770 айди рақамашон 378, 0019 айди рақамашон 379 ва 3231 айди рақамашон 380 мебошад. 1781 айди рақамашон 381, 2595 айди рақамашон 382, 602 айди рақамашон 383, 0038 айди рақамашон 384, 0668 айди рақамашон 385, 7320 айди рақамашон 386, 8933 айди рақамашон 387, 3495 айди рақамашон 388, 8076 айди рақамашон 389 ва 6177 айди рақамашон 390 мебошад. 7878 айди рақамашон 391, 9055 айди рақамашон 392, 7038 айди рақамашон 393, 8076 айди рақамашон 394, 9902 айди рақамашон 395, 7906 айди рақамашон 396, 4544 айди рақамашон 397, 4277 айди рақамашон 398, 2323 айди рақамашон 399 ва 0041 айди рақамашон 400 мебошад. дӯстони азиз, ин айди рақамҳое буданд ки санаҳои 23 ва 24 шумо ба даст овардед ва мо айни ҳол барои шумо пешниҳод намудем.
агар онҳое ки мехоҳанд дар бозии бурдноки мо иштирок бикунанд, шумо метавонед ки ба саволҳои пешниҳод мекардаи мо ҷавобҳои дурустро пайдо намоед ва ба вайбери мо ирсол намоед. 10 нафари аввале ки аввалин шад ҷавобашон ба унвони вайбери мо омада мерасад, шумо соҳиби ID рақам мегардед. бисёре аз нафарҳо аз мо пурсон мешаванд ки оё мо як маротиба ID ба даст овардем ва бори дигар метавонем ки бо ҷавоб гуфтан ба саволи дуруст соҳиби ID шавем. Бале, шумо метавонед ки соҳиби ID бигардед. Онҳое ки соҳиби ID рақам нагардидан, албатта шумо низ имконият доред ки ба саволҳо саривақт ҷавоб бигиред ва соҳиби рақамҳои шахсии худ гашта бошед. бозии бурдноки мо санаи 31 декабр расу соати 21 дар пахши мустақими телевизиони 7 ситора ҷамъбаст карда мешавад ва албатта барои шумо тӯҳфаҳои арзишманд пешниҳод карда мешавад. дӯстони азиз, акнун аз шумо танҳо хоҳишам ин аст ки дар саҳифаи даҳсонаи бурдноки телевизиони 7 ситора обуна мешавед, зангуларо пахш мекунед ва воқиф аз дигар видеоролик ва албатта ID рақамҳои худ мегардед. дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем то воқеаҳои навбатӣ. худо нигаҳбони ҳарраки шумо бошад. хайр. лоиҳаи ҷадид аз телевизиони 7 ситора. аз санаи 21 декабр то 3 декабр соатҳои 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21 ва 22 дар экрани телевизиони шумо видео ё ин ки расм намоиш дода мешавад. дар поёни экран 3 варианти ҷавоб пешкаш мегардад. шумо бояд ҷавоби дурустро дарёфт намуда онро тариқи вайбер ба рақами 92 905 33 66 ирсол намоед. ба як расми додашуда 10 сония вақт дода мешавад. 10 нафаре ки аввалин шуда ҷавоби дурустро равон мекунанд, иштирокчии бозии бурднок мешаванд. санаи 31 декабр соати 21 лоиҳа дар пахши мустақими телевизиони 7 ситора ҷамъбаст гардида ғолибон муайян мегарданд. шуморо телевизори плазмавӣ ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд интизоранд. ҳамкори лоиҳа мағозаи молҳои техникии беҳтарин.